дар филиали муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии илмии хун дар вилояти Суғд зиёда аз 9000 нафар донорони хун ба қайд гирифта шуданд. Ин рақам нисбат ба соли 2020 100 нафар зиёд ва дар 10 соли гузашта бошад 3000 нафар зиёд аст. дар ин бора Малик Аббос Шодмонов, муовини директори филиали муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии илмии хун дар вилояти Суғд иттилоъ дод. дар соли 2021 инчунин дар маркази мо фаъолияти 24 соатаи бригади эҳёи танаффузёнӣ бо ташхисгоҳи гемостаз фаъолият мебарад, ташкил карда шуд. дар соли 2020 агар мо 45 маротиба давлатҳои бригада дар сатҳи шаҳри ноҳияҳои вилоят гузаронда бошем, дар соли 2021 74 маротиба мо давлатҳое ки аз тарафи ташкилотҳои муассисаи беморхонаҳои шаҳри вилоятҳо шаҳри ноҳияҳо даъват шуданд, мо иҷро намудем ва пурра ба ин беморон хизматрасонии худро расонидем. ин нисбат ба соли 2020 қариб 40 маротиба зиёдтар мебошад ки ин фаъолияти хуби бригади эҳёи танаффузёниро ба назар мерасонад. ба андеши мутахассисони соҳаи тиб, хунсупорӣ ба саломатии инсон фоидаовар буда, он бемориҳои системаи рагҳои хунгард ва сактаи мағзи сарро пешгирӣ мекунад. сол аз сол сафи хунсупорандаҳо меафзояд, зеро аз тарафи ҳукумат ба онҳо якчанд имтиёзҳо дода шудааст. шахсоне ки донори хун ҳастанд дар як сол 4 маротиба хун месупуранд. муҳити барқароршавии хуни инсон 56 рӯзро дар бар мегирад. дар филиали муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии илмии хун дар вилояти Суғд зиёда аз 650 литр хун захира карда шудааст ва ин захира барои як сол басанда буда эҳтиёҷмандонро бо хун таъмин мекунад. таҷҳизоти наве ки дар соли 2021 барои мо дастрас карданд, ин таҷҳизоти муосир, яъне ки пурра ҷавобгӯ бар таъминоти хуни донорӣ буд. аз таҷҳизотҳои муосир барои мо занҷири полимеразӣ барои ташхисҳои вируси гепатит, вируси норасоии масъулияти одам, инчунин дастгоҳи ташхиси минигем ва ташхиси барқи баландшиддат барои мо таъмин карда шуда ки ин барои шароити корӣ хеле мусоидат мекунад. аз он ҷумла дар маркази мо ҳамаи донорҳо пурра аз ташхисҳои гемотрансфузионӣ гузаронда мешаванд. бо ин дастгоҳҳо ва хеле аҳамияти хуб дорад ки мо ҳама донорҳоро пурра назорати қатъӣ гирифта метавонем. 70% донорони фахрӣ аз шаҳри Хуҷанд мебошанд. нафароне ки донори фахрӣ шудаанд метавонанд аз имтиёзҳои пешбинишуда ба монанди ҳаракати ройгон дар нақлиётҳои ҷамъиятӣ, ташхиси тиббии ройгон, 50% тахфиф ҳангоми хариди дорворӣ ва 50% ҳангоми супоридани маблағи қувваи барқ баҳравар шаванд. ҳамчунин бахшида ба 30-солигии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 9 нафар донорони фахрӣ қадрдонӣ шуданд. шахсони аз 18 то 60 сола метавонанд донори хун шаванд. барои хунсупорӣ синну сол ва вазн муҳим аст, зеро вазни шахси хунсупоранда накам аз 50 килограмм бояд бошад. дар вилояти Суғд 24 нафар донорҳои фахрӣ ба қайд гирифта шуданд. барои донори фахрӣ шудан мард 20 литр ва зан 15 литр бояд дар давоми умраш хун супорад. маркази ҷумҳуриявии илмии хун дар вилояти Суғд соли гузашта пурра аз таъмир бароварда шуд. барои нигоҳубин ва коргарди хун таҷҳизоти нав дастрас гардид. дар марказ мошини ёрии таъҷилӣ ташкил карда шуда 24 соат фаъолият мебарад. мақсад расонидани кӯмаки саривақтӣ ба шахсоне эҳтиёҷ доштааст. гузориши Насибҷон Абоев ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоъотии хабар.